дар қасри фарҳанги шаҳри ҳисор озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид. беҳтарин иштирокчиён аз ҳудуди ин шаҳр ки дар даври интихобии озмун ғолиб омада буданд ҳунари худро ба доварону тамошобинон нишон доданд. бояд қайд намуд ки озмуни мазкур бо ибтикори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ гардидааст. имрӯз дар шаҳри ҳисор бо мақсади амалии дастури пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гашта истодааст ва имрӯз довталабон омадаанд то ҳунару истеъдод ва санъату маҳорати хешро дар номинатсияҳои талаботии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман пешкаши ҳакамон гардонанд. ба хотири оне ки беҳтаринҳоро дарёфт карда бошем, ду маротиба даври интихобии ин озмунро дар сатҳи ҷамоатҳо ва дар маркази шаҳр баргузор намудем ва аз миёни шумораи зиёди довталабоне ки ҳунару маҳорати хешро дар номинатсияҳои гуногун пешкаши мо гардонданд, беҳтаринҳоро мо интихоб намудем. озмун аз рӯи низомнома дар 5 номинатсия сарояндагӣ, навозандагӣ, оҳангсозӣ, шоирӣ ва ровигӣ доир гардид. шумораи бештари иштирокчиёнро наврасону ҷавонон ташкил доданд. дар миёни онҳо истеъдодҳои низ вомехӯрданд ки дар дигар озмунҳо ширкат варзиданд, вале иштирок дар озмуни мазкур ки дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ҷараён гирифта истодааст, талабот ва масъулияти хосро дорост. иштирокчиён ин масъулиятро хуб дарк карданд ва бо тайёрии ҷиддӣ ба озмун омаданд. бештари довталабон хонандагони мактабҳои санъату мусиқӣ буданд. хеле хурсанд аз он ҳастем ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри мо ҷавонон чунин озмунҳою лоиҳаҳоро пешниҳод менамояд, то ки мо бе ягон хел мамнуният истеъдоди худро дар ин хел озмунҳо санҷида ва сайқал диҳем. имрӯз хушбахтона дар шаҳри ҳисор ҳамин озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид ки ман дар ин озмун дар жанри сарояндагӣ дар номинатсияи сарояндагии академӣ иштирок варзида сазовори ҷои аввал гаштам ва ман аз ин хеле хурсанд ҳастам. мақсади иштироки ман дар ин озмун дар он буд ки ман пеш ҳамчун сарояндагии эстрада ва шашмақом худро санҷида будам дар дигар озмунҳо ва дар ин озмун худамро хостам ҳамчун сарояндагии академӣ дар жанри вокал, яъне ҳамчун операсаро баромад кунам. ҳайати доварон ки 7 нафарро ташкил медоданд, аз рӯи касбият ба иштирокчиён одилона баҳогузорӣ намуданд. онҳо бо назардошти низомномаи озмун довталабони беҳтаринро ба даври дигар гузарониданд. дар озмуни мазкур бештар сарояндагон дар жанрҳои мухталифи мусиқӣ, академӣ, анъанавӣ ва эстрадӣ баромад намуданд. дар номинатсияи оҳангсозӣ сафи довталабон кам ба назар расид. ман Акрамзода Нозанин, донишҷӯи курси 3 коллеҷи омӯзгории шаҳри ҳисор мебошам. имрӯз иштироккунандаи озмуни тоҷикистон ватани азизи ман ҳастам ки дар номинатсияи ровигӣ ҷои дуюм ба ман насиб гашт. ман ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат миннатдории худро баён мекунам ва дар оянда нақша дорам ки ровӣ шавам. иди ваҳдат бар диёрам гулфишон ояд ҳаме, ҳамчун хуршед нурбору зарфишон ояд ҳаме. кишвари садпораро аз дарду ғам бахшед шифо, чун табиби номваре баҳри даво ояд ҳаме. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақому маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти ҳунари иҷрокунандагӣ ва эҷоди мусиқии нав баргузор гардида истодааст. дар охири чорабинӣ масъулин ба сухан баромада баргузории тадбири фарҳангиро саривақтӣ ва муҳим арзёбӣ намуданд. ҳамзамон дар як вақт ғолибон бо диплому мукофот қадрдонӣ карда шуданд.